ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинои канали Саудо ТВ мардум ютуб, нафаре ки ба хотири харид кардани хонаҳо моро ҳар рӯза тамошо мекунед. имрӯз 6 феврали соли 2026 мисол мо навор кардем навори хонаҳои арзон дӯстон. номи видео хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, замини арзон аст ки пешниҳодтон мешавад ва квартираҳо яъне ки тариқи кредит ва якчанд вариантҳои дигар низ ҳастанд. баъдан дӯстон барои қабули реклама WhatsApp мегузорам. шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp-и Саудо ТВ рӯй кунед. худо хоҳад рекламаш карда фурӯштам мегузорем. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ ами 70-80% мардум ҳар рӯза наво тамошо мекунанд, гости ҳастанд. хушоба ҳолтон не ки бетараф нисбат ба лайкем бачаҳо. ами лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен. фикр мекунем хуб меша. навора шурӯъ мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. ранги фаберлик бошад ин компания ҳам. салому алайкум дӯстони азиз. Не, ин фаберлик нест. мо бо як каталог кор мекунем. аз вани афтидан нест. дар аввалин қадам ба маош мебароем. маош бо маҳсулот иваз намешавад. дар картартон мегузарад. Мадина Одинаева, муборак шава маоштон. дар рӯзои нағз ва нек истифода баред. худо кунад ки ин моҳ бо аида зиёдтар шавад, 2 баробар не 10 баробар зиёдтар шагирен. дар ҳар як заказ туҳфа дорад. новобаста аз он ки шумо новичокин ва ё партнёр. муҳим он аст ки маҳсулотҳои ҳалол ва бехимикат дорад. мехоҳӣ дар сафи занҳои муваффақ бошед, пас дар WhatsApp-и ман навис. ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Тоҷикобод ғарм аст ку бачаҳо, дар ҳамонҷа қарор дорад. ҷамоати қалъа, деҳаи Капалӣ 3 дар хона дорад, масоҳати 5 сотиқ замин, нархаш бо маслиҳат. рақамҳои WhatsApp-и соҳибхона рӯи экрани шумо. сохтмона мега 1 сол пеш кардем бо кирпичи пухта. калидори 2/5, як комнаташ 3/5, дуюм комната 5/3, сеюм комната 6/4, ҳамом 2/3, гирдаш маҳкам, обсвет дора, дар наздикиш мактаб, масҷид ҳастай, ҳуҷҷатҳо пурра ҳастай, техпаспорт сертификат дора, иҷозати сохтмон ҳастай, ремонт коробка, ремонт надора дӯстон. савдо мешава, нарх бо маслиҳат. фақат нафарои серьёзни аз номи Саудо ТВ ака хати чахчах кунед. рақамҳои соҳибхонада аз номи мо занг занед бачаҳо. баъдан дӯстон барои реклама, хона, замин, мошин, квартира чизе ки дорен дар ҳамин WhatsApp-и Саудо ТВ рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. имкон боша лайкҳоро монед, дар канал подписатсия. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки дуҳуҷрага масоҳати 1 сотиқи замин ай дӯстон. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пеши бозори Меҳргон, шаҳри Душанбе. нигоҳ кунед да, 1 сотиқи замин дорад дӯстон, пеши бозори Меҳргон, 240,000 сомонӣ. фурӯши ҳавлӣ, хонаи назди ҳавлигӣ тарафи бозори Меҳргон. аз хона мега то бозора 200 метр роҳ масофа дорад. то маркази шаҳра 2 километр. ноҳияи Исмоили Сомонӣ. маршруткаҳо ва автобусҳо то любои кунҷи шаҳра меравад. аз ҳамин тарафҳо мега ҳуҷҷатҳош ҳамаш қоидавия, техпаспорт, сертификат, 240 та. ина марҳамат
дар рақамҳои дастии ахириш 3 та 7 занг бизанинда маслиҳат карда бигиренаш. 240,000 сотих 2 ҳуҷра анами ҳавлии фурӯшӣ. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзон. як хонага масоати 2 сотих замин дар шаҳри Турсунзода, регари Пешина, дӯсти 2 саркорда қарор дора. 220,000 сомон нархаш. Чӣ хеле ки дар расм дидестен, дар видео дидестен, хона кадом ҳолат? Ана ҳамин ҳолат ремонт кардагӣ тайёр хушроак. яъне ки 2 сотиқ замин масоҳат дорад. як ду хона, як ду хона, ду хонага кардагӣ азиз. дар шаҳри Турсунзода коммуна саркорда қарор дора бача азиз. 220,000 иншоалло ки бо муомила дора. ҳавли масоҳаташ қадар калони нест, не ки 2 сотиқа ҳам хай ҳамин хай мешава бача азиз. ҷои ободда ҳамин сотиқҳо кам мешаванд, чунки хай нарх наво қимат ки ҳастай. ҳамин 1.5-2-3 сотиқи када я зиндагира мардум дидестай. хутон далши бо занг бизанем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастай ки ана ҳамин хонаи мо бениҳоят кладкара хушрӯ кардан. масоати сотиқаш 10 сотиқа ташкил метавад ки хеле калонае. хоб идоме ки мебинен обши 4 ҳуҷра, ҳолати коробка, боло криша фасон замонавӣ, шаҳраки Шайдон, ноҳияи Ашт. хоб да қарор дора. 230,000 сомонӣ нархаш. як хона бо нақшаи ки 4 ҳуҷра ва як таҳхона. мега ки ҳамин хона мега бо нақшаи 4 ҳуҷрага ва як таҳхона мега масоати участка 10 сотиқаи ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. кадомитон мегирем ба дили пар муроҷиат кунед. ноҳияи Ашт ба фикрам дар Ҷиргатола. дӯстони азиз, 230,000 сомон иншоалло ки савдои соз дора. занг бизанед, масъя кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳамин хонаҳои арзон мондем, сотиқҳои баланд, сотиқҳои калон мондем ки ҳамин шояд як кас, ду кас як ҷояшда бихарава да тақсим карда бо арзонтар бағалтада бачаҳо. мо ҳамара расчётша мегирем. дӯстон азиз, Савдо ТВ бачаҳо ин як компания ҳай, медонед дӯстон, инҷа як одам кор намекунад. мақсад ки дӯстон ҳамин хонаҳора адделни мо мемонем, дар ҳар як каналҳо адделни метавонем монем. мо метавонем мисол байни хонаҳо дар TikTok, Telegram, Instagram метавонем омада айпеш ҳам навор кунем. мақсад бача азиз, 4 ҳуҷрага масоати 12 сотиқ дар Золизари ноҳияи Фархор 255,000 сомон. хона дар Фархор ҷамоати коммунизм Золизар мега 12 сотиқ 60 ба 20. як хонаи 11 ба 9 бахшиш 6 ба 3 ба дигари 4 ба 3, дигари 4.5 ба 3, 5 ба 3, зали 4 ба 4, 5 ба 470 плюс банияи 2 ба 3 барак. ду комната боз 4 ба 3 ва дигар. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастад. дӯстон азиз ки 2 ҳуҷрага масоати 6 сотиқ замин, Деҳқонобод, ноҳияи Ёвон, деҳаи Деҳқонобод, 199,000 сомон нархш бача. нигоҳ кунда, 6 сотиқа 199,000 мега. дар ватсапшон занг бизанед. ноҳияи Ёвон, деҳаи Деҳқонободи 1. хона дар ҷои хубай мега, дар ҷои хуб қарор дора, аз роҳи калон дур нест ё қадаре. харидори аниқ боша, иншоалло бо савдо мешавад. гирдаш маҳкам, 6 сотиқ замин, масоати бениҳоят калон. ха хонаҳо ҳамин ҳолат кардагӣ, бардоштагӣ, тайёр кардагӣ, далши корша мекунем бачаҳо. фақат занг бизанем, мегӯем ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем, мада басай бачаҳо, медонед, чунки ман навор кардам, аз думи канали мо занг бизанем бачаҳо. ана ки амин наворда бачаҳо, якта лайк монен, дар канал подписатсия кунен, далши навора тамошо кунен. баъдан дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки бо проекти замонавӣ кардагӣ ва 2 сотиқ заминда 3 хона кардан шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарорада. дӯстон азиз, 210,000 сомон нарх монданаш ки иншоалло ки бо муомила дора бачаҳо. 2 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, 210,000 дар рақамҳои ахираш 55 52 занг бизанем бачаҳо. гирдаш пашти маҳкам дӯстон, гирдаш пашти маҳкам кардагӣ.
خب حصار شروره محله ارتبوز گنجرزه قرار داره. همین محله دوستان انشالله که 1 سال پس نگاه کنین چه خیلی آباد میشه، چون که خیره ها اسفالت شیدینه. خب اوای دل بوجو این امی مقصد دل گذرانده است دوستان عزیز، خیلی سوید ده همه جا هسته. اینا دوستان دلچه خطون زنگ زده چخچکه بگیرین. 210,000 سامانی انشالله معامله داره. میگذاریم به هفتمین کوارتیره فروشی دوستان عزیز. بچه‌هایی که از کلوب کوارتیره گفته استفاده کوارتیره ارزان با یک چند واریانتاش پیشنهاد میکنم نگاه کنین نکن. انا دوم 1 2 3 4 چی میگن 4 بلوک 2 حجرگاه مساحتی 50 کوادرات در 7 اتاج محله سنگک سفرو شهر کلوب 222,000. انا همه خونه‌ای که ما گفته هستم بچه‌ها، همه کوادراتی که گفته هستم. انا دوستان نگاه کنین دو کامناتا میگه کوارتیره در 7 اتاج با مساحتی 50 کوادرات دو خونگاه کدام میشه و اینکه کدگیه بچه عزیز. بنا قرار داره در محله در یک شهر کلوب، مرکز شهر کلوب، محله سنگک سفر نزدیک ششلیکی سایوالی. خب بنا میگه سر راهی کلان ده هسته. واریانت های دیگه هم داریم، واریانت های کوادراتی کم، کوادراتی مثال کلان هم هسته. اوی دیو هم زنگ در ازومی کانال ما نکی. میگذاریم با هشتمین کوارتیره فروشی. دوستان عزیز کوارتیره فروشی هسته که یک کامناتا کوارتیره در 6 اتاج با مساحتی 42 متر کوادراتی در شهر وحدت در کراسینکا قرار داره بچه عزیز. نگاه کنید خونه در وحدت پشتی هیکل مدر در 6 مشیانه دو خونگاه کدگی کشادی سوزه بچه عزیز، چون که 42 کوادرات هم خیلی مساحتی کم نیست. بینایی 12 اوشیانه در 6 اوشیانه دارای 2 تا لیفت، حجت شرطنامه اجازتی زیست میگه ماهی مایده میشوه. انشالله نشد نرخ 260 میگیم با کم بیش معامله میشوه. زنگ بزنین مسیح که بگیرینش. دوستان میگذاریم با نهمین کوارتیره فروشی من بو. انا باز کوارتیره فروشی نوبتی است که دو کامناتا کوارتیره در 9 اتاج با مساحت 49 متر کوادراتی ناحیه رودکی پیش بازاری سفینه 220,049 کوادرات فروشی در ناحیه رودکی مرکزی رایون پیش دو بازار بچه عزیز قریبی دو بازار. خب قریب میگه بوچیدگی میتونین 50% پرداخت کنین، موندگیشه دوامی ساختمان ده میتین. اینه واریانتی زور 49 کوادرات 110,000 میتین موندگیشه. قیمه هر ماه هم بتین شاید که قبول کنه بچه خطون با دلشی زنگزه از دومی کانالی سعودته پرسانشین. دوستان عزیز میگذاریم با دهمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که دو کامناتا کوارتیره در 6 اتاج با مساحت 53 متر کوادراتی در نزدیک کالج طبی ناحیه رودکی فابریکه قرار داره بچه عزیز. شهر دوشنبه 285,000 میگه نرخشه. السلام علیکم مردم. خب در فابریکه قرار داره نزدیک کالج طبی دومی 6 اوشیانه در 6 اوشیانه قرار داره عزیز. بنا میگه 7 اوشیانه های 53 کوادرات دو خونگاه کدگی است. شکتور منتش کدگی خود بنا 7 اوشیانه در 6 اوشیانه قرار داره دو کامناتا. زنگ بزنید مسیح کنید. دوستان چیزی بود یافتیم روی کردین خواهش کردین کامنتار کردین پرسیدن همش حرکت کموندیم. انا بود دلچی کامنتار کنین بعداً برای رکلام چیزی داره روی کنین میخوای رکلام فسون کدا فروش میگذارم. امکان باشه به شرط یک تا لایک کنین در کانال پادپیسه سکنین. زنده باشیم بچه‌ها عزیز.